салом ба тамоми мухлисони футболи меҳан, ба мухлисони дастаи Сомони Данғара ва ба мухлисони дастаи Шодмони шаҳри Ҳисор. Телевизиони футбол гузориши мустақими худро аз ҷараёни рақобати даври 15-уми чемпионати кишвар оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум манзури шумо мегардонад ва имрӯз рақобат миёни дастаҳои Сомони Данғара ва Шодмони шаҳри Ҳисор дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баргузор мешавад. ҳар ду тим ҳам як маротиба дар мавсими ҷорӣ бо ҳам андари майдони рақобат гардиданд ва соҳибони майдон дар он рақобат аз он рақобат он қадар хотироти хуб надоранд, чунки дастаи Шодмон дар майдони худ тавониста буд ки бо ҳисоби 3-1 бо голҳои Анушербон Мирзозода ва Субҳон Исмоилов бар дастаи Сомон зафар ёбад ва ягона голи меҳмононро дар он рақобат Шоҳаҳтам Маҳмадисоев ба ҳадаф расонид. Бояд қайд кард ки дар рақобати имрӯза ду тан аз ҳимоятгарони марказии дастаи Сомон Холмурод Назаров ва Довуд Розиқов бинобар сабаби кортҳои зиёди зарди гирифтаашон иштирок нахоҳанд кард ва мо шоҳид мешавем ки бо бидуни ин ду ҳимоятгар дастаи Сомон чӣ гуна вориди майдони рақобат мешавад ва чӣ гуна бозиро баро хоҳад монд. Коршиносон ва мутахассисони футбол бар он назаранд ки ин рақобат хеле ҷолиб ва сергол сурат мегирад, чунки ҳар ду даста беҳтарин нишонзанҳо доранд ва ҳар ду даста дар мавқеъҳои намоёни ҷадвал қарор доранд. Дастаи Сомон нисбат ба меҳмонон як имтиёз бештар дорад дар ҷадвали мусобиқа ва аз ин хотир дар зинаи шашуми ҷадвали мусобиқот бо 14 бозии доир кардааш ҷойгир шудааст. Дастаи Шодмон бошад як имтиёз камтар дорад гуфтем ва ҳисориҳо дар мавқеи ҳафтуми ҷадвал ҷойгиранд. То ба ин давр ҳар ду тим ҳам 6 ғалабагӣ ба қайд гирифтанд ва дастаи Сомон 3 мусовӣ дораду дастаи Шодмон бошад 2 мусовӣ ва шумораи бохтҳои дастаи Сомон 5 адад аст ва дастаи Шодмон то ба ин давр 6 маротиба дар рақобатҳо дучори мағлубият гардидааст. ҳама чиз омода аст барои оғози ин рақобат ва пас аз чанд лаҳза садои гӯштаки довари марказӣ Шаҳбоз Зардов баланд хоҳад шуд. Биёед ҳоло ки вақт аст ман шуморо бо ҳайати асосии дастаҳо ошно намоям. Хуб оғоз мекунем аз ҳайати асосии дастаи Сомон, чунки ин рақобат маҳз дар варзишгоҳи онҳо баргузор мешавад. Дарвозабони онҳо рақами 77 Шаҳбоз Хайруллозода аст. Дифогарон рақами 23 Самандар Шарипов, рақами 8 Диловар Таваралиев, рақами 3 Бахтиёр Исохов ва рақами 6 Сиёвуш Назирмадов мебошад. бозигароне ки дар хатти ним ҳимоя бозӣ мекунанд. рақами 11 Собирҷони Муҳаммадҷон, рақами 9 Султон Қодиров ва рақами 7 Некрӯз Салимзода. Инчунин таҳти рақами 15 дар ин рақобат дар хатти ним ҳимоя Ҳамзаҷон Аҳтамов бозӣ хоҳад кард. имрӯз дастаи Сомон 2 ҳамлаварро ба марказ ба рақобат ворид кардааст. рақами 16 Далер Чолов ва рақами 10 Хайрулло Қодиров ба ҳисоб меравад. сармураббии даста Ҷавашо Шоғиёсов аст. инҷо мунтазири садои гӯштаки довар ҳастем. расман рақобат миёни дастаҳои Сомон ва Шодмон шурӯъ гардид. биёед шуморо бо ҳайати асосии дастаи Шодмон ошно намоем. дарвозабон рақами 23 Умедҷон Файзуллоев, бозигарони дигар ҳимоятгарон рақами 19 Ҳукмиддин Шомуродов, рақами 2 Султон Султонов, рақами 3 Далер Раҷабов ва рақами 25 Абдуқаюм Фузайлов мебошанд. инҷо бозигарони дастаи Шодмон кӯшиш мекунанд ки ба ҳуҷум бигузаранд. мавҷи дигари ҳуҷуми онҳо созмон дода мешавад. эрсол ба дохилии ҷаримагоҳ, вале паси хуб анҷом дода натавонист Дадаҷон Бозоров ба ҳамдастаи дигараш. бозигарони дигар бозигароне ки дар ҳайати дастаи Шодмон дар хатти ним ҳимоя бозӣ мекунанд. рақами 73 Умед Назирзода, рақами 10 Субҳон Исмоилов ва рақами 63 Радион Бозоров мебошанд. бозигароне ки дар ҳамла ҳастанд. рақами 11 Дадаҷон Бозоров, рақами 9 Некрӯз Зокиров ва рақами 65 Сайҳумид Узбекзода ба шумор меравад. соҳибони майдон метавонистанд ки ба ҳуҷум бигузаранд, вале чӣ гуна ки дидед бозигарони дастаи
Шодмон тавонистанд ки ба мавқеъҳои худ бозгарданд ва ин ҳуҷуми бозигарони дастаи Сомонро бартараф намоянд. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Сомон аз самти чапи майдон оғоз мешавад. Беҳтарин имконият буд ва туп ба сутуни дарвоза мерасад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон буд. шанси хеле олӣ буд барои соҳибони майдон ва Дадаҷон Собирҷони Муҳаммадҷон буд ки аз канори рости ҷаримагоҳ тупро ба марказ ирсол кард. биёед зарбаи задаи Некрус Ҳалимзодаро мо мутаваҷҷеҳ шавем ки чӣ гуна ба сутуни дарвоза мерасад. имконияти хеле хуб буд ва ҳанӯз дар дақиқаи дуюм имконияти беҳтарин доштанд бозигарони дастаи Сомон ва акнун сафедпӯшҳо ба ҳуҷум мегузаранд дар дохили ҷаримагоҳ ва бубинед ки чӣ гуна зарбаи ноаниқ анҷом медиҳад бозигари дастаи Шодмон. охирин рақобати худро дастаи Сомон дар сафар ба муқобили дастаи Норак баргузор карда буд. бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Норак баргузор шуд ва дар он бозӣ бозигарони дастаи Сомон дучори мағлубият гардиданд. бо ҳисоби 2-1 он бозӣ ҷамъбаст гардид. аз пои афтонида мешавад бозигари дастаи Сомон дар наздики ҷаримагоҳ. имконияти хуб аст барои соҳибони майдон. Сиёвуш Назирмадов омодагӣ мегирад то ин тупро ба бозӣ ворид кунад. эрсол ба дохили ҷаримагоҳ, вале дар қабати дуюм тупро хуб коркард карда натавонист. аниқтараш қадди Собирҷони Муҳаммадҷон ба туп нарасид. ҳайати доварон дар ин рақобат аз инҳо иборатанд. Шаҳбоз Зардов довари марказӣ аст. довар аз шаҳри Душанбе ба ӯ дар канорҳо кӯмак мекунанд. Меҳроҷ Уроқов аз шаҳри Турсунзода ва Муниса Мирзоева аз шаҳри Душанбе. довари чорум бошад Наврӯзҷони Сулаймон аст. корти зард нишон дода мешавад ба бозигари рақами 25 дастаи Шодмон Абдуқаюм Фузайлов дар дақиқаи чорум бо корти зард ҷазо дода мешавад. биёед ба такрори ҳамин ҳолат мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна поғеҷи нодуруст анҷом дод дифогари дастаи Шодмон ва акнун ӯро мебояд ки дар идома эҳтиёттар бошад. дастаи Шодмон бошад охирин рақобати худро муқобили дастаи Рангон баргузор карда буд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва дифогарон онро бартараф карданд. он рақобат бо натиҷаи 1-1 ҷамъбаст гардид. дар аввал бозигарони дастаи Рангон тавонистанд ки ҳисоби бозиро кушоянд бо голи задаи Худоидод Узоқов ва баъдан Сайҳумид Узбекзода дар дақиқаи 64 тавонист ки дастаи худро ба бозӣ баргардонад. ва рақобат бо ҳамон натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст гардид. бозигарони дастаи Шодмон натавонистанд ки паси дуруст анҷом диҳанд ва ин ба он оварда расонид ки сурхпӯшҳо ба ҳуҷум гузаранд. дар рақобати инфиродӣ тӯбро хуб коркард карда наметавонад. дар ҳамин ҳолат Сиёвуш Назирмадов тӯб ба қафо бармегардад. ирсол ба самти пеш ба мавқеъе ки дар он ҷо Некрус Ҳалимзода қарор дошт. Сиёвуш Назирмадов ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. дақиқаҳои аввали рақобат дақиқаҳои озмоишӣ аст ва ҳар ду тим бозӣ якдигарро меомӯзанд, тактикаи якдигарро хуб меомӯзанд ва вобаста ба он бозии худро баро мемонанд. зарбаи ноаниқ анҷом дод бозигари дастаи Сомон Собирҷони Муҳаммадҷон ва тӯб аз майдон берун мешавад.
дастаи шодмон дар ин равзанаи гузариши трансфери ҳайати худро аз бозигарони бо таҷриба беҳтар кард. умуман аз дастаи спартак анапа бозигари тоҷиктабор дадаҷон бозоров ва инчунин бародари ӯ радион бозоров ба ин ҳаят ҷалб шуданд. инчунин аз дастаи сардор ҳасан хоҷаев омад, аз ҳайати сардор боз ҳам акмал зокиров. ду тан аз бозигарони дастаи сардор ба ҳайати шодмон ҳамроҳ шуданд. инчунин аз дастаи ваҳдат бозигаре ки айни ҳол дар ҳаят бозӣ карда истодааст таҳти рақами 2 султон султонов ба ҳайати шодмон омад. аз ҳайати даста бошад зуриддин фузайлов ба дастаи саразм рафт, суайли муллоев ба дастаи моҳӣ рафт ҳамроҳ бо анушервон мирзозода ва муҳаммад буризода ба дастаи панҷшер рафт. инчунин саидҷон шарифзодаро онҳо ба дастаи сарҳадчӣ равон карданд. имконияти навбатӣ буд ба бозигарони дастаи шодмон, вале бо садгузорӣ сурхпӯшонро бартараф карданд. дубро аз афт бозигарони дастаи шодмон ба бозӣ ворид мекунанд. пас ба дохили ҷаримагоҳ ҳам буд, вале зарбаи хуб иҷро карда натавонист. саёмид узбекзода бозам туп дар назди пойҳои сафедпӯшҳо қарор дорад. субҳон исмоилов паси ноаниқ анҷом медиҳад бозигари дастаи шодмон. қоидавайронкунии навбатӣ ва ин маротиб ба нафъи бозигарони дастаи шодмон аст. умед назирзодаро аз поя афтонид. ҷо дифогаре дастаи сомон бахтиёри соқов. дастаи шодмон ба мавсими ҷорӣ бо бартарӣ бо пирӯзиҳо ворид гардид. аввалин рақобати худро онҳо ба муқобили дастаи рангон доир карданд ки бозӣ мусови ҷамъбаст гардид ва баъдан пайи ҳам онҳо ба пирӯзӣ ноил гардида буданд. дар доираи даври дуюм онҳо дастаи сомонро гуфтем бо ҳисоби 3-1 мағлуб карданд. баъдан рақобати онҳо ба муқобили дастаи саразм дар сафар доир шуд ки бо ҳисоби 4-2 меҳмонон зафар ёфтанд. дар даври чорум бошад дастаи шодмон бо ҳисоби 5-0 масчоҳро мағлуб кард ки дар он рақобат 3 голро бевосита некрӯз зокиров ба ҳадаф расонида буд. некрӯз зокиров айни ҳол беҳтарин нишонзани дастаи шодмон ба ҳисоб меравад. ин бозингар дар ҳисоби худ 11 гол дорад ва дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо низ мавқеи намоёнро касб кардааст. бозигарони дастаи сомон кӯшиш мекунанд ки ба ҳуҷум гузаранд. далерчолов тубро ба ҳамдастаи дигараш пас медиҳад. имконият ҳаст, вале инҷо довар ба ҳолати нобозӣ ишора мекунад. бозигари дастаи сомон ҳангоми қабули пас дар ҳолати нобозӣ будааст. бале инҷо бараълум шуида мешавад ки хайрулло қодиров ҳангоми қабули пас дар ҳолати офсайд буд. ирсол ба самти пеш, вале ноаниқ. то бо анҷоми даври 14ум дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо бозигари дастаи душанбе назрулло ашурализода пешсафа аст. имконият барои бозигарони дастаи сомон ва ин маротиб низ офсайд ба қайд гирифта мешавад. хуб баъдан дар мавқеи дуюм бо 14 гол ҳусейн яқубов аст. дар зинаи сеюм бошад бо 12 гол рустам давлатов меистад ва баъдан бозигари дастаи шодмон некрӯз зокиров ки 11 гол дорад дар мавқеи чорум аст.
имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Шодмон буд, вале Радион Бозоров зарбае ки иҷро кард ба бозигари дастаи Сомон бархӯрд, тӯб аз майдон берун шуд. дар ҳайати дастаи Сомон бошад беҳтарин нишонзан ин Шоҳаҳтам Аҳмадисоев мебошад, ки то ба ин давр 8 маротиба ба задани гол даст ёфтааст. ва дар мавқеъ беҳтарин нишонзанҳо дар зинаи нуҳум аст. бозигарони дастаи Шодмон боз ба ҳуҷум мегузаранд, имконият барои онҳо пайдо нагардид. ҷо хуб бозӣ кард бозигари дастаи Сомон Султон Қодиров ва нагузошт ки сафедпӯшҳо ба ҳуҷум гузаранд. Абдуқаюм Фузайлов тӯбро ба ҳамдастаи дигараш, ки дар мавқеи ҳимоятгар бозӣ мекунад, равон кард. Давлер Раҷабов тӯб аз майдон берун мешавад. дар ин равзанаи гузариши трансфери дастаи Сомон бошад 7 бозигарро ба ҳайати худ ҷалб кард, ки онҳо нимҳимоятгарон Некрӯз Салимзода, Ҳамзаҷон Аҳтамов, Сиёвуш Назирмадов, Саидҷон Маҳмадалиев ва Шаҳзод Исмоилов мебошанд, ки бозигарони хубам ҳастанд, ва ду ҳимоятгари дигар, яке Фаридун Нуров ва дигари Бахтиёр Исаков ба ҳайати Шодмон омаданд ва айни ҳол дар онҷо қарор доранд. инчунин ҳайати бошгоҳро бошад Собирҷон Холматов ва Аминҷон Қурбонов нимҳимоятгарон ва ҳимоятгар Фирӯз Ризомов тарк карданд. ҳуҷуми навбатӣ бозигарони дастаи Сомон аз самти чапи ҷаримагоҳ оғоз гардид, ки он низ бенатиҷа ба итмом расид. Сиёвуш Назирмадов тӯбро аз авт ба бозӣ ворид мекард ва ин ҷо авт ба фоидаи бозигарони дастаи Шодмон будааст. маъзарат мехоҳем. Собирҷони Муҳаммадҷон тӯбро ба ҳамдастаи дигараш аз аут пас дод. Сиёвуш Назирмадов буд. тӯб ба қафо баргардонда мешавад. ду нафар аз бозигарони дастаи Шодмонро гузашта натавонист. Хайрулло Қодиров ва акнун тӯб ба қафо бармегардад. пирӯзии бузурги бозигарони дастаи Шодмон дар мавсими ҷорӣ ин дар доираи даври чорум буд, ки онҳо дар майдони худ дастаи Масчорро бо ҳисоби 5-0 шикаст доданд ва гуфтем дар он рақобат 3 голро маҳз Некрӯз Зокиров ба ҳадаф расонид. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад. ин маротиб нест Сиёвуш Назирмадов зарбаи ноаниқ иҷро кард. такрори ҳамон ҳолатро коргардон ба мо нишон медиҳад, ки чӣ гуна чанд нафарро мегузарад бозигари дастаи Шодмон Субҳон Исмоилов ва бо як поғеш тӯбро аз назди пойҳои ӯ гирифт бозигари дастаи Сомон. бохти бузурги бозигарони дастаи Сомон бошад муқобили дастаи Рангон ба қайд гирифта шуда буд дар доираи даври ҳаштум, ки он бозӣ бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи дастаи Рангон ҷамъбаст гардид ва дар он рақобат довар 4 корти сурх низ нишон дод.
ва се намояндаи дастаи Сомон ва як бозигари дастаи Рангон корти сурх нишон дод дар он рақобат ва бохти бузургтарини дастаи Сомон низ дар он бозӣ ба қайд гирифта шуда буд. Имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон метавонист ки ба вуҷуд ояд, вале сафедпӯшҳо дигарбора тӯбро гирифтанд. то ба дақиқаи 17 мо ягон ҳолати хатарнокро дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Сомон надидем. сурхпӯшҳо як имконияти хуб доштанд ва чӣ гуна ки худ қаблан мушоҳида кардед, самаранок истифода нашуд. Имконияти навбатӣ барои соҳибони майдон ба вуҷуд меояд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ буд, вале тӯбро бо сар хуб гирифта натавонист Сиёвуш Назирмадов. Хайрулло Қодиров низ дар назди ӯ қарор дошт. тӯб аз майдон берун мешавад. бояд ёдовар шавем ки сармураббии дастаи Шодмон Раҳматулло Фузайлов ба тозагӣ ба симати сармураббигии ин бошгоҳ омад. қаблан ӯ дар дастаи Саразм фаъолият мекард ки то ба равзанаи гузариши трансфери маснади сармураббигии он дастаро ба уҳда дошт ва таъдиро барои ӯ даста он қадар омори хубро ба қайд нагирифт дар мавсими ҷорӣ ва ҷонибҳо бо розигии тарафайн шартномаро қатъ карданд ва мутахассис ба дастаи Шодмон омад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад. пас ба пеш буд ки бенатиҷа ба анҷом расид. қоидавайронкунии навбатӣ аз ҷониби бозигарони дастаи Шодмон ба қайд гирифта мешавад. Радион Бозоров ба хато роҳ дод ва Шаҳбоз Зардов ба ӯ корти зард нишон медиҳад. дуюмин корти зард дар бозии имрӯза ба бозигарони дастаи Шодмон нишон дода мешавад. пас ба самти пеш Диловаршо Таваралиев ва ин ҷо низ муваффақ нашуданд бозигарони дастаи Сомон то ҳуҷуми хавфноки худро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонанд. ва иштибоҳ роҳ медиҳанд бозигарони дастаи Шодмон ва ин боис бар он мешавад ки бозигарони дастаи Сомон тӯбро соҳиб шаванд. ал ба фоидаи дастаи Шодмон аст. мизбонон метавонистанд ки ба ҳуҷум гузаранд, вале сафедпӯшҳо тӯбро мегиранд. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Шодмонро мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки имконият ҳаст ва ирсол ба дохили ҷаримагоҳ буд. пас ин аниқ анҷом медиҳад бозигари дастаи Шодмон. акнун фурсат барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад, вале ба тӯб расида натавонист ҳамлавари дастаи мазкур. сурати бозӣ акнун оҳиста оҳиста оромтар мешавад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Шодмон, вале ба тӯб нарасид.
Радион Бозоров. дастаи Сомон аввалин рақобати худро дар мавсими ҷорӣ дар доираи даври якум бо ғалаба оғоз кард. онҳо дар муқобили дастаи Норак тавонистанд ки бо ҳисоби 3-0 зафар ёбанд. голҳоро Шоҳатам Маҳмадисоев, Қурбонов ва Шарипов ба ҳадаф расонида буданд. баъдан дар доираи даври дуюм бошад дастаи Сомон тавонист ки бо ҳисоби 4-0 дастаи Сарҳадчиро шикаст бидиҳад. бозии даври чоруми даста ба муқобили дастаи Моҳир буд ки онҳо дар сафар як имтиёз ба даст оварданд, яъне он бозӣ бо ҳисоби 0-0 ҷамъ баст гардид. баъдан даста Сарои Камарро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард дар доираи даври панҷум. дар доираи даври шашум бошад дастаи Исфараро бо ҳисоби 5-1 шикаст дод ва ғалабаи бузургтарини ин тим ҳам маҳз ҳамин бозӣ бошад ки бо ҳисоби 5-1 дастаи Ноҳияи Данғара Исфараро мағлуб кард ва имтиёзи лозимиро ба даст овард. аз пой меафтад бозигари дастаи Сомон Собирҷони Муҳаммадҷон. довар ишора мекунад ки ба ӯ табибон бояд кӯмак расонанд. инҷо расишам буд. Дадаҷон Бозоров буд ки дар рақобати инфиродӣ ба муқобили бозигари дастаи Сомон ӯро аз пой афтонид. дар аввалин бозии худ дастаи Шодмон таҳти роҳбарии Раҳматулло Фузайлов ба пирӯзӣ даст ёфт. шогирдони ин мутахассис дар доираи даври 13 тавонистанд ки дар варзишгоҳи ҷавонии шаҳри Ҳисор бо ҳисоби 4-2 зафар ёбанд. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад ва тӯб аз майдон берун шуд. каме суръат нарасид ба бозигари дастаи Сомон Хайрулло Қодиров то ки тӯбро бигирад. ва голҳоро дар он бозӣ гуфтем Сайҳумид Узбекзода ва Некрӯз Зокиров ба ҳадаф расониданд. Некрӯз Зокиров дар он рақобат хет-трикро ба қайд гирифт. аз ҳайати дастаи Исфара бошад ду голро Муҳаммадамин Ғаффоров ба ҳадаф расониданд. он бозӣ бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи дастаи Шодмон ҷамъ баст гардид. бозии охирини ин тим ба муқобили дастаи Рангон буд ки бо ҳисоби 1-1 дастаҳо бозиро мусовӣ ҷамъбаст карданд. он рақобат дар майдони хонагӣ дастаи Шодмон баргузор шуда буд. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон ва ин маротиб низ мо ягон зарбаи дақиқ ба самти дарвозаро надидем. такрори ҳамин вазъиятро мо мутаваҷҷеҳ мешавем. Далер Чоров дар ҳолати офсайд қарор дошт ҳангоми қабули пас ва он вазъиятро ҳамчун офсайд ба қайд гирифтанд. фурсати навбатӣ барои соҳибони майдон пайдо мешавад. имконияти хуб аст аз зарбаи кунҷӣ. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам дар қабати дуюм хуб бозӣ карда натавонистанд бозигарони дастаи Сомон. ва довар ишора мекунад ки ба хато роҳ доданд бозигарони дастаи Сомон. Умедҷон Файзуллоев тӯбро аз назди дарвозаи худ ба бозӣ ворид мекунад.
ҳуҷуми навбатӣ бозигарони дастаи Сомон аз самти чапи майдон оғоз гардид ва аз рӯи қоидаи бозӣ амал карданд бозигарони дастаи Шодмон. инчунин дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин дар ҳайати дастаи Шодмон Субҳон Исмоилов ва Сайюмид Узбекзода низ ҳастанд ки ҳар ду ин бозингар дар ҳисоби худ чорголӣ низ доранд. дар ҳайати дастаи Сомон бошад Хайрулло Қодиров бо 3 гол мавқеъ гирифтааст дар зинаи дуюм аз рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои дастаи Сомон ва баъдан Собирҷон Холматов, Сафарбек Қурбонов ва Самандар Шарипов 2 голӣ доранд. ҷаваршоҳ Шоғиёсов сармураббии дастаи Сомон ба шогирдони худ маслиҳатҳои худро дода истодааст ва инҷо довар иҷозат медиҳад ки бозигарон каме хастагии худро рафъ кунанд тавассути нӯшидани об. ин сеюмин бозӣ даври 15-уми Лига Якум аст. Аввалин рақобат миёни дастаҳои Парвоз ва Масчо баргузор гардид ки дар он рақобат дастаи Парвоз бо ҳисоби 2-1 соҳибони майдонро мағлуб кард. баъдан дастаи Рангон дирӯз дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро қабул кард ва бо ҳисоби 3-1 соҳибони майдон тавонистанд ки Сарҳадчиро мағлуб кунанд. дастаи Моҳир низ дар доираи ин давр аввалин шуда бозии худро доир кардааст ки бо ҳисоби 7-0 даста Исфараро мағлуб кард ва бозигаре ки аз ин даста ба ҳайати Моҳир рафт, аз дастаи Шодмон ба ҳайати дастаи Моҳир рафт, Анушервон Мирзозода ба задани гол даст ёфт. дар умум дар ҳайати дастаи Моҳир ин бозингаре ки ҳайати Шодмонро тарк кард дуюмин голи худро ба ҳадаф расонид. голи аввалини ӯ дар бозӣ ба муқобили бошгоҳи Сарои Камарбахат гирифта шуда буд ки дар он рақобат дастаи Моҳир бо ҳисоби 5-1 тавонист ки меҳмонони худро мағлуб кунад. тубазавт ба бозӣ ворид карда мешавад аз ҷониби Сиёвуш Назирмадов. ирсол ба самти Собирҷони Муҳаммадҷон анҷом дода шуд. бубинед ки дифогаро фиреб дод ва ирсоле ки ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дод бозигари дастаи Сомон рост ба самти дастони Умедҷон Файзуллоев ҳаракат мекунад. акнун меҳмонон метавонистанд ки ҳуҷуми навбатии хешро созмон диҳанд, вале бозигарони дастаи Сомон онро гирифтанд. боз бозигарони дастаи Сомон ба хато роҳ медиҳанд. биё такрори ҳамин вазъиятро мутаваҷҷеҳ мешавем. аз пираҳани бозигари дастаи Шодмон Субҳон Исмоилов медорад. бозигари дастаи Сомон ва зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Шодмон аст. ирсол ба самти дохили ҷаримагоҳ, вале суръати ҳаракати тӯб каме пасттар буд. боз ҳам сафедпӯшҳо ва боз ҳам ба хато роҳ медиҳанд. Собирҷони Муҳаммадҷон аз самти рости майдон ҳуҷуми дастаашро тақвият мебахшад. як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ намерасад, пас ба қафо дода шуд. вале бозигарони дастаи Шодмон тӯбро гирифтанд.
имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад. ин маротиб нест Самзаҷон Ахтамов натавонист ки тӯбро дуруст ирсол кунад. бубинед дарвозабон ба пеш мебарояд ва ҳуҷуми дастаи Шодмонро бартараф мекунад. Шаҳбоз Хайруллозода. бале, ҳамин дарвозабон буд ки нагузошт дастаи Шодмон ҳуҷуми навбатии хешро ба анҷом расонад. дақиқаи 33-ми бозӣ ҷараён дорад, вале дастаҳо то ба ҳол ба задани гол даст наёфтанд. бозӣ ором нишон дода истоданд ҳар ду тим. бубинед ки чӣ гуна бозигари дастаи Шодмонро мегузарад бозигари дастаи Сомон ва ин маротиб низ паси анҷом додаи онҳо рост ба самти дастони Умедҷон Файзуллоев ҳаракат кард. тӯбро соҳиб мешавад Сиёвуш Назирмадов ба дарвозабон пас дод. боз ҳам ба Назирмадов тӯб баргардонида мешавад. дар якдигар бозӣ мекунанд ин бозигарони дастаи Сомон. бозӣ бештар дар маркази майдон ҷараён дорад. ҳар ду тим ҳам бозӣ кушод нишон дода истоданд, вале ҳуҷумҳо каман дар кам созмон дода мешаванд. Ҳамзаҷон Ахтамов ба қафо боз ба ӯ пас доданд тӯбро. ба марказ ба самти Самандар Шарипов тӯб ирсол гардид. Самандар Шарипов бо тӯб ба дохили ҷаримагоҳ пас медиҳад. тӯбро қабул карда натавонист ҳамдастаи ӯ. аз пой меафтад бозигари дастаи Шодмон. Самандар на инҷо мазарат мехоҳем Абдуқайюм Фузайлов будааст. бозигаре ки дар рақобат бо дастаи Моҳир як голи зебо зада буд. агар хотиратон бошад, аз зарбаи ҷаримавӣ ин бозингар тавонист ки тӯбро ба дарвозаи дастаи Моҳир равон кунад. дастаи Моҳир тавониста буд ки дар он рақобат ба дастаи Шодмон пирӯз шавад. такрори ҳамон ҳолатро коргардон ба мо нишон медиҳад. инҷо ягон расиш аз ҷониби бозигарони дастаи Сомон бо ин бозингар набуд. бозам рафти бозӣ боз дошта мешавад. Шаҳбоз Ардов ба дарвозабони дастаи Шодмон иҷозат медиҳад ки тӯбро ба бозӣ ворид бинамояд. акнун сурхпӯшҳо метавонанд ҳуҷуми навбатии хешро созмон бидиҳанд. инҷо бозигари дастаи Сомон медонист ки дар ҳолати нобозӣ қарор дошт, тӯбро нагирифт, вале Сиёвуш Назирмадов натавонист ки ин ҳуҷумро тақвият бахшад. Назирмадов бо тӯб аз автонро ба бозӣ ворид мекунад ба Собирҷони Муҳаммадҷон. Ҳамзаҷон Ахтамов ба самти муқобили майдон тӯбро пас дод. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо шуд, вале Хайрулло Қодиров бо тӯб нарасид. боз ҳам бозигарони дастаи Сомон тӯбро соҳиб мешаванд. имконияти навбатӣ буд. тӯб бозгашт ба самти Собирҷони Муҳаммадҷон. Бахтиёр Исоқов бо тӯб ба қафо пас медиҳад ба самти Собирҷони Муҳаммадҷон. ба
аз канори дигар Сиёвуш Назирмадов, Султон Қодиров ба Назирмадов дуру пас медиҳад. Собирҷони Муҳаммадҷон ба самти муқобил. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, зарба ва гол! Бозигарони дастаи Сомон дар дақиқаи 37-уми рақобат ба пеш мебароянд. Хайрулло Қодиров тавонист ки дастаи худро ба пеш барорад ва голи аввалро дар ин бозӣ ба ҳадаф бирасонад. беҳтарин имконият буд барои соҳибони майдон ва онҳо тавонистанд ки аз ин фурсат хуб истифода конанд. такрори ҳамин вазъиятро мутаваҷҷеҳ мешавем. ҳолати нобозӣ набуд ҳангоми қабули пас ва ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, зарба бо сар ба канори чапи дарвоза ирсол гардид. бубинед ки чӣ гуна дифоъгарон дар мавқеи худ устувор набуданд, мавқеҳои худро дуруст ишғол накарданд ва бозигари рақами 10 дастаи Сомон тавонист ки ҳисоби бозиро боз кунад. акнун бояд суръати бозӣ каме бештар шавад ва ҳуҷумҳо ҳам нисбатан бештар шаванд, чунки дастаи Шодмон акнун ҳуҷумҳои худро нисбатан бештар хоҳад кард, то ки ба голи задаи бозигарони дастаи Сомон ҷавоб бидиҳад. зарба аз масофаи дур буд. аз пой афтонида мешавад бозигари дастаи Сомон. Султон Қодиров осе бардоштааст ва умедворем ки на он қадар ҷиддӣ аст. такрори зарба иҷро кардаи Собирҷони Муҳаммадҷон ба мо нишон дода мешавад ки зарбааш баландтар аз дарвоза ҳаракат карда аз майдон берун шуд. ниҳоят ҳуҷумҳои пайҳами бозигарони дастаи Сомон бубинед ки самар меорад. якчанд маротиба қабл аз он имконият доштанд соҳибони майдон, вале мо ягон зарбаи мустақим ба самти дарвозаро надидем ки он ба чорчӯбаи дарвоза наздик шуда бошад. довар иҷозат медиҳад ки тӯб ба бозӣ ворид карда шавад. бозигарони дастаи Шодмон метавонанд ки ба ҳуҷум гузаранд ва муқобили бозигари дастаи Шодмон қоидаи бозӣ вайрон гардид. аҳмадҷони Абдусаттур ба рақобат ворид шудааст аз ҳайати захиравӣ ба ҷое ки камтар пасанӣ хоҳем кард. маз ҳамон бозингарро аз поя афтонидан бозигарони дастаи Сомон. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва хеле баланд пас доданд бозигарони дастаи Шодмон ва тӯб аз майдон берун мешавад. имконияти навбатӣ барои сурхпӯшҳо пайдо мешавад. Далерчолов тӯбро дуруст расонида натавонистанд бозигарони дастаи Сомон ба дастаи худ. бозам дарвозабон ба пеш мебарояд. бубинед ки дуюмин дафъа аст ки дарвозабони дастаи Сомон Шаҳбоз Хайруллозода ба пеш мебарояд ва ҳуҷуми бозигарони дастаи Шодмонро бартараф мекунад.
اینم از داشتن قابلیت خوب بازیگران دروازه‌بان دسته سومون درک می‌دهد. امکانیت نوبتی برای بازیگران دسته شادمان است. پس به قفا ضربه انجام داده شد. دروازه‌بان توانست که آن توپ را با دست داشته بگیرد. اکنون میتواند که امکانیت نوبتی برای بازیگران دسته سومون پیدا شود، ولی برطرف کرد این حالت را امید نظیرزاده، بازیگر دسته شادمان. توپ از میدان بیرون میشود و اوت. با فایده بازیگران دسته سومون است. اینجا پایده ویران کنی رو به نوبت گرفت داوری رقابت. پس به سمت پیش بود. خیرالله قادرов مؤلف گل دسته سومون تا به این دم 3 مرتبه توانسته بود که با زدن گل دست یابد و اکنون گل چهارم خود را بازیگر دسته سومون در موسم جاری لیگ یکم به قید گرفت. باز هم صاحبان میدان میخواهند هجوم نوبتی خویش را سازمان بدهند. پس با سلطان قادرов توپ در نزد پایهای او باقی میماند. از کنار راست میدان سیاوش نظیرمدov توپ را به داخل جریمه‌گاه پاس داد. ادامه دارد هجوم بازیگران دسته سومون. ببینید که چگونه ضربه خوب اجرا میکند بازیگر دسته سومون و توپ کم بلندتر از دروازه حرکت میکند. حمزه جان احتمов ضربه قوی زد با سمت دروازه. مبارزه میبرد بازیگر دسته سومون و توپ خیلی مبارزه برد که تا توپ را در نزد پایهای خود نگاه بدارد، ولی بالاخره توپ را از نزد پایهای نکرو سلیمزاده گرفتند. از پای افتانیده می شود بازیگر دسته سومون. اینجا داور اشارت میکند که طبیبان آمده با بازیگر دسته سومون کمک کنند. سیامید ازبکزاده رو به سمت خود میخواند، ولی کارت زرد به سبحان اسماعیلov نشان داده شد. در این رقابت 3 کارت زرد نشان داده شد که هر 3 آن را بازیگران دسته شادمان گرفتند. اولا عبدالقیوم فوزایلov گرفت، بعدا رادیون بازارov و پس از آن آخرین مرتبه سبحان اسماعیلov اکنون با کارت زرد جزا داده می شود. شهباز زردov با وقت اساسی نیمه یکم 3 دقیقه اضافه نماید. تکرار همان حالتی که بازیگران دسته شادمان با خطا راه دادن نشان داده می شود. بختیار ایساخوف بود که قاعده بازی را با مقابل این بازیگر ویران کردند. سبحان اسماعیلov ویران کرد. ارسال به داخل جریمه‌گاه بود از جانب صبرجانی محمد جان.
аз пои ҳафти бозигари дастаи Шодмон ҳангоми суратафзоӣ, вале довар чизе ишора накард. Яъне маълум мешавад ки бозигари дастаи Сомон аз рӯи қоидаи бозӣ амал кардааст. Дар ҳамон ҳолат мавҷи нави ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Сомон аз самти чапи майдон метавонад оғоз шавад. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. Бубинед ки чӣ гуна зарбаи хуб иҷро мекунад бозигари дастаи Сомон, вале ноаниқ буд. каме дигар дақиқият нарасид ба зарбаи анҷом додаи Собирҷони Муҳаммадҷон ва мо шоҳиди як голи зебо мешудем. такрори ҳамин ҳолатро мутаваҷҷеҳ мешавем. ягон ҳолати нобозӣ нест ва чӣ гуна бо усули зебо зарба иҷро мекунад бозигари рақами 11 дастаи Сомон, вале туп хуб ба пои ӯ нарасид. зарбаи кунҷӣ яке аз камтарин зарбаҳои кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Шодмон аст. охирин имконият ба сафедпӯшҳо абдуқайюм Фузайлов омодагӣ мегирад ин вазъияти стандартиро иҷро намояд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва хуб ба тӯб расидан натавонистанд бозигарони дастаи Шодмон дар дохили ҷаримагоҳ. садои уштаки довар баланд мешавад. бинандаҳои азиз, ин аз он шоҳодат медиҳад ки қисмати аввали рақобат миёни дастаҳои Сомон ва Шодмон ҷамъбаст мегардад ва ягона голро дар рақобат Хайрулло Қодиров ба ҳадаф расонид. мо 15 дақиқа танаффус мекунем ва баъдан бармегардем то бо шумо якҷоя қисмати дуюми бозии дастаҳоро тамошо кунем. моро тарк накунед. қисмати дуюми рақобат оғоз мешавад ва шуморо дӯстони азиз даъват мекунем то якҷоя онро тамошо намоем. ёдовар мешавем ки дар нимаи аввали рақобат дар дақиқаи 37 Хайрулло Қодиров ҳисоби бозиро кушод. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад ба муқобили бозигари дастаи Шодмон. Султон Султоновро аз пой меафтонанд. Хайрулло Қодиров буд ки муқобили бозигари дастаи Шодмон ба хато роҳ дод. биёед шуморо ба ҳаяту ошно намоем. аз ҳаяти дастаи Сомон шурӯъ мекунем. дарвозабон Шаҳбоз Хайруллозода, бозигарони дигар Самандар Шарипов, Диловар Таваралиев, Бахтиёри Соқ, Сиёвуш Назирмадов, Собирҷони Муҳаммадҷон, Султон Қодиров, Некрӯз Салимзода, Ҳамзаҷон Аҳтамов, Далер Чолов ва Хайрулло Қодиров имрӯз дар ҳаяти дастаи Сомон баромад карда истоданд. то ба ҳол дар ҳаяти ин даста тағйирот набуд, дар оғози нимаи дуюм низ. ва сармураббии дастаи Сомон Ҷаваршош Оғиёсов ба шумор меравад. имконият буд барои бозигарони дастаи Сомон,
вале Умедҷон Файзуллоев тӯбро бо даст дошта мегирад. ҳайати дастаи Шодмон аз ин бозигарон иборатанд. рақами 23 Умедҷон Файзуллоев, рақами 2 Султон Султонов, Далер Чоров, рақами 3 Абдухайём Фузайлов, Умед Надзирзода, Субон Исмоилов, Радион Бузоров, Дадаҷон Бузоров, Некруз Зокиров ва Сайҳумид Узбекзода дар ҳайати дастаи Шодмон бозӣ карда истоданд. дар нимаи аввали рақобат як тағйироти иҷборӣ буд. Дифоъгар Ҳукмиддин Шомуродов аз майдон гирифта шуд таҳти рақами 19 ва ба ҷои ӯ бозигари рақами 17 Амаҷони Абдусаттор, бозигаре ки дар хатти ним ҳимоя бозӣ мекунад, ба майдон ворид гардид. Сармураббии дастаи Шодмон Раҳматло Фузайлов ба ҳисоб меравад. ҳайати доварон аз ино иборатанд. Шаҳбоз Зардов довари асосӣ аст. Комиссари бозӣ Шорух Содиқов ва ба довар дар канорҳо Меҳроҷ Уроқов, Муниса Мирзоева кӯмак мекунанд. довари чорум бошад Наврӯзҷони Сулаймон аст. имконияти навбатӣ буд барои бозигарони дастаи Сомон. ин маротиб нез сурхпӯшҳо зидди қоидаи бозӣ амал карданд. такрори ҳамин ҳолатро мутаваҷҷеҳ мешавем ки ҷаҳиши баланд дошт инҷо Собирҷони Муҳаммаҷон ва дар ҳамон ҳолат бозигари дастаи Шодмонро аз пой афтонид. дар нимаи аввали бозӣ вазъиятҳои хавфнок он қадар зиёд набуд. дастаҳо бозӣ баробар ва бозӣ миёна нишон доданд. ҳуҷумҳо кам буданд ва бештар дар маркази майдон дастаҳо бозӣ карданд. нимаи дуюм итминон дорем ки бозӣ хуб мешавад. дастаҳо бозии зебо нишон хоҳанд дод. зарбаи кунҷӣ ба нафъи бозигарони дастаи Шодмон аст. имконият барои меҳмонон. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ буд. дифоъгарон ин ҳолатро бартараф карданд. тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Шодмон. сурхпӯшҳо метавонанд ки ҳуҷуми навбатии хешро созмон бидиҳанд. имконияти навбатӣ вале дар ҳолати нобозӣ қарор доштааст. бозигари дастаи Сомон ҳангоми қабули пас. Султон Қодиров аз пой меафтад. такрори ҳамин ҳолатро мо метавонем ки мутаваҷҷеҳ бишавем. ҳангоми қабули пас бозигари дастаи Сомон дар афсайд буд. аз он зовия бар аъло ин ҳолат мушоҳида шуд. дар ҷадвали мусобиқаи лигаи якум то ба даври 14-ум дастаи Парвоз садрнишини ҷадвал аст. бозии қаблӣ худро дастаи Парвоз бо ғалаба ҷамъбаст кард ва дирӯз низ ин бошгоҳ тавонист ки дастаи Масҷорро мағлуб намояд. шумораи имтиёзҳои даста 39 адад шуд ва ҳамоно мавқеи ин даста дар садри ҷадвал бетағйир боқӣ мемонад. дастаи Моҳир низ гуфтем бо ҳисоби 7-0 тавонист ки Исфараро шикаст бидиҳад ва шумораи имтиёзҳои дастаи ноҳияи Ёвон ба 35 адад расид. яъне ишғолкунандаи зинаи дуюми ҷадвал дастаи Моҳир нисбат ба дастаи Парвоз 4 имтиёз камтар дорад. дар мавқеи сеюм бошад дастаи Сардор аст ки то ба анҷоми даври 14-ум 27 имтиёз дорад.
бозигарони дастаи шаҳри Турсунзода 37 маротиба тавониста буданд ки ба задани гол даст ёбанд ва 18 голи дигарро аз дарвозаи худ берун бароварданд. баъдан дар мавқеи чорум дастаи Душанбе аст бо 26 имтиёз, дастаи Сарои Камар 23 имтиёз дорад, мавқеи панҷумро гирифтааст. такрори ҳолати қоидаи бозиро вайрон кардани бозигарони дастаи Шодмон ба мо нишон дода мешавад. Некрус Алимзода дар замин хоб аст. дар мавқеи шашум гуфтем дастаи Сомон аст. соҳибони майдон 25 гол дар ҳисоби худ ба қайд гирифтанд ва шумораи голҳое ки ба дарвозаи худ сар доданд 20 ададро ташкил медиҳад. дастаи Шодмон бошад дар мавқеи ҳафтум аст бо 20 имтиёзи ҷамъоварӣ кардааш. шогирдони Раҳматулло Фузайлов 28 маротиба ба задани гол даст ёфтанд ва 21 голи дигарро аз дарвозаи худ берун бароварданд. ба ин тартиб дастаи Сарҳачӣ дар мавқеи 8-ум аст, дастаи Рангон дар мавқеи 9-ум, дастаи Масҷод дар мавқеи 10-ум, дар мавқеи 11-ум бошад дастаи Норак аст, дар мавқеи 12-ум бошад дастаи Исфара. дастаҳои Саразм ва Ваҳдат дар таххонаи ҷадвал қарор доранд. дастаи Саразм 6 имтиёз дорад ва дастаи Ваҳдат низ 6 имтиёз. беҳтарин имконият буд ва бубинед ки чӣ гуна зарбае ки иҷро кард бозигари дастаи Сомон ба тири дарвоза мерасад. Ҳамзаҷон Аҳтамов имконияти хуб дошт то ки бартари бозигарони дастаи Сомонро афзоиш диҳад, вале зарбае ки иҷро кард ба тири дарвоза мерасаду ба он ворид намешавад. акнун сафедпӯшҳо тӯбро ба идораи худ мегиранд. Некрус Зокиров натавонист тӯбро хуб кор кард кунад. суратафзои бозигаре ки дар нимаи аввал ба таври иҷборӣ ба майдон ворид шуд, Аҳмадҷони Абдусатторро мо дидем. инҷо Аҳмадҷони Абдусаттор ба қоидавайронкунӣ роҳ додааст. аз ин хотир довар ба фоидаи бозигарони дастаи Сомон зарбаи ҷарима видод. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон, зарба ҳам иҷро шуд, вале зарбаи на он қадар тобнок буд. қисмати дуюми бозӣ низ то ба 15-16 дақиқа ки сипарӣ гардид, ҳоло мо ягон вазъияти беҳтарини голзаниро надидем ғайр аз ҳамон зарбае ки бозигари дастаи Сомон Ҳамзаҷон Аҳтамов иҷро кард. бозигарони дастаи Сомон боз ба ҳуҷум мегузаранд. паси Ҳамзаҷон Аҳтамов буд, вале ҳамдастаи дигари ин бозингар ба тӯб расида натавонист. акнун сафедпӯшҳо имконият доранд то ҳуҷуми хешро созмон бидиҳанд. имконияти навбатӣ барои онҳо пайдо мешавад ки он низ бенатиҷа ба итмом расид. фурсати навбатӣ барои сафедпӯшҳо пайдо мешавад. зарба аз масофаи дур аз ҷониби Некрус Зокиров буд ки тӯб аз майдон берун шуд. дастаи Шодмон дар рақобат ба муқобили дастаи Норак ки дар доираи даври ҳафтум онҳо бо ҳам вохӯрданд, мағлуб гардиданд бо ҳисоби 1-0 ва баъдан дастаи Шодмон дар сафар ба муқобили дастаи Ваҳдат бозӣ кард ки
он бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи бозигарони дастаи Шодмон ҷамъбаст гардид. ва ҳамин рақобате ки дастаи Шодмон бар ваҳдат зафар ёфт, ин пас аз он буд ки дастаи Шодмон пайҳам дар рақобатҳои охири худ ноком мегардид. онҳо аз дастаи Душанбе бо ҳисоби 2-1 мағлуб гардиданд ва баъдан аз Парвоз бо ҳисоби 1-0 мағлуб гардиданд, аз Норак бо ҳисоби 1-0 мағлуб гардиданд ва гуфтем ки ваҳдатро бо ҳисоби 3-1 мағлуб карданд. Бубинед ки чӣ гуна голи зебо мезанад бозигари дастаи Сомон. голи зеботарин ин давр аст, дӯстони азиз, ки мо дар иҷрои Некрӯз Салимзода дидем. на инҷо Собирҷони Муҳаммадҷон будааст ки бо як зарбаи топнок тӯбро ба дарвозаи Умедҷон Файзуллоев равон кард ва дар дақиқаи 59-ум ҳисоби бозиро 2-0 менамояд аниқтараш. голи хеле зебо мезанад бозигари дастаи Сомон ва акнун бозигарони дастаи Сомон метавонанд ки як нафаси чуқур бекашанд. бубинед ки чӣ гуна аз беруни ҷаримагоҳ тӯбро тоб дода ба дарвоза ворид кард. аз зовияи дигар метавонем бубинем голи задаи бозигари рақами 11 дастаи Сомонро. агар дар ҳамон ҳолати зарбазанӣ ба дохили ҷаримагоҳ ворид мегардид, шояд он ҳуҷум бартараф мешуд, чунки қисмати зиёди бозигарони дастаи Шодмон дар дохили ҷаримагоҳ буданд. дар ҳайати дастаи Сомон тағйирот ворид гардид. Хайрулло Қодиров аз майдон гирифта мешавад. бозигари рақами 10 ҳамлавар ҳастин ва дар мавқеи ӯ акнун Шоҳаҳтам Маҳмадисоев ба майдон ворид мешавад. бозигари рақами 17 беҳтарин нишонзани дастаи Сомон аст ва тағйирот вобаста ба мавқеъ буд ки аз ҷониби Ҷавашош Ғиёсов анҷом дода шуд. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад. ба тӯб мерасад ё не? На, инҷо сурати бозигари дастаи Сомон нарасид то ба тӯб бирасад. дарвозабон наздиктар буд ва тӯбро дошта мегирад. муаллифи голи аввалини ин бозӣ аз майдон гирифта шуд, Хайрулло Қодиров. ва акнун мебинем ки Шоҳаҳтам Маҳмадисоев чӣ кор мекунад. бозигарони дастаи Шодмон талош карда истоданд то тӯбро бигиранд. ва сурхпӯшҳо ҳанӯз ҳам онро идора карда истоданд. Собирҷони Муҳаммадҷон то ба ин давр як маротиба тавониста буд ки ба задани гол даст ёбад ва акнун голи дуюми худро ин бозингар дар мавсими ҷорӣ ба ҳадаф расонид. боз ҳам бозигарони дастаи Шодмон ба гирифтани тӯб муваффақ мешаванд. метавонанд ки ҳуҷуми навбати хешро созмон бидиҳанд. тӯб ба самти чапи майдон ирсол гардид. Некрӯз Зокиров зарба аз масофаи дур. ин маротиба нез бозигари рақами 9 дастаи Шодмон зарбаи ноаниқ иҷро мекунад.
тағйирот дар ҳайати дастаи шодмон ба амал оварда мешавад. Дадаҷон Бозоров аз майдон гирифта шуд ва дар мавқеи ӯ акнун бозигар таҳти рақами 17 Абдусаттори Аҳмадҷон ба майдон ворид шуд. бозигарони дастаи Шодмон кӯшиш мекунанд ки ҳуҷуми навбатии хешро роҳандозӣ намоянд, вале дифоъгари дастаи Сомон ин ҳолатро бартараф кард. имконияти навбатӣ барои сурхпӯшҳо як паси дигар намерасад. пас ҳам иҷро шуд, имконият меҷӯяд бозигари рақами 17 дастаи Сомон Шоҳатам Маҳмадисоев, бозигаре ки дар қисмати дуюм ба майдон омад. бубинед ки чӣ гуна зарбаи дақиқ анҷом дода натавонист. беҳтарин имконият буд барои бозигарони дастаи Сомон то ки ҳисобро 3-0 намоянд. бубинед дифоъгаронро мегузарад ин бозингар, вале зарбае ки иҷро мекунад аз паҳлӯи чорчӯбаи дарвоза ҳаракат мекунад ва тоб аз майдон берун мешавад. бозам тӯб ба идораи бозигарони дастаи Шодмон мегузарад. фурсат меҷӯянд бозигарони сафедпӯш. тӯб ба маркази ҷаримагоҳ ба Некрӯз Зокиров ирсол гардид. бозигари рақами 9 дастаи Шодмон паси дуруст анҷом дода натавонист. Шоҳатам Маҳмадисоев пас ба самти пеши ҷаримагоҳ. боз бозигарони дастаи Шодмон онро соҳиб мешаванд. аз пои ҳафтед бозигари дастаи Сомон дар назди ҷаримагоҳ, вале довар бар он ақида аст ки бозигари дастаи Шодмон аз рӯи қоидаи бозӣ амал кардааст. такрори ҳамин ҳолат ба мо нишон дода мешавад. аз пои афтонида шуд, чӣ гуна ки дидем Далерчолов, ва маълум гардид ки ҳамаш аз рӯи қоида будааст. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Сомон аст. Бахтиёр Исоқов тӯбро ба бозӣ медарорад. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Сомон метавонад ки аз самти чап рости майдон оғоз мешавад. тӯб ба қафо баргардонда шуд. бедовар мешавем ки шумораи кортҳои зард то ба дақиқаи 67 се адад аст ки ҳар се онро довари рақобат Шаҳбозардов ба бозигарони дастаи Шодмон нишон дод. Абдуқаюм Фузайлов, Радион Бозоров ва Субҳон Исмоилов бо корти зард муҷозотонида шуда буданд дар қисмати аввали бозӣ. бозигарони дастаи Шодмон тӯбро ба идораи худ мегиранд. Султон Султонов ба самти рости майдон ба мавқеъе ки дар онҷо Умед Назирзода қарор дошт. Аҳмадҷони Абдусатторро аз пой меафтонанд бозигарони дастаи Сомон. Бахтиёр Исоқов буд. довар инро ҳамчун қоида вайронкунӣ ба қайд мегирад. имконияти хуб аст барои бозигарони дастаи Шодмон. Абдуқаюм Фузайлов бозигаре ки зарбаҳои хуб дорад аз ҳолатҳои стандартӣ. мебинем ки
این وضعیت را چگونه انجام می‌دهد؟ ارسال با داخل جریمه‌گاه و توپ یک کدام از بازیگران دسته شادمان نمی‌رسد. هیچ کس نرسید و توپ از میدان بیرون می‌شود. سرمربی دسته شادمان رحمت الله فوزیلوف با ما نشان می‌دهد داده می‌شود. کوشش میکنند بازیگران دسته شادمان تا که وضعیت را آرام نموده و آهسته آهسته به هجوم بگذارند. احمدجان عبدالستار نتوانست که در رقابت با بازیگر دسته شادمان توپ را خوب اداره کند. حمزه احتماف با کارت زرد جزا داده شد. ببینید تکرار همین حالت را با ما کارگردان نشان میدهد که در رقابت با احمدجان عبدالستار با خطا راه داد و این عمل بازیگر دسته شادمان این بازیگر را به غضب آورد. تغییرات نوبتی در هیئت دسته سومون با وجود آمد. امکانیت بود برای بازیگران دسته میزبان. سلطان قادرов از میدان گرفته شد و اکنون در موقع او فرقت خالباباєв بازی را ادامه میدهد. تغییرات وابسته به موقع بود. سیحامد ازبکزاده نیز از میدان گرفته شد. شادمان سیفالدین در موقع او بازی را ادامه میدهد. بازیگران دسته سامون با تو بودند و از پای افشانیده شد نکروز سلیمزاده. در قسمت دوم اکنون شماره قاعده ویرانکنی ها بیشتر شده ایستادند. تکراری همین حالت رو ما میتوانیم که یک مرتبه دیگر تماشا نماییم. بله اینجا رادیون بازاروف بود که با خطا راه داد. دوستان عزیز، مخلصان فوتبال، نفرانی که با تازگی با ما پیوستند، یادآور میشویم که رقابت دور 15 لیگ یکم کشور است و دسته‌های سومون و شادمان با هم اندر میدان رقابت شدند. یکی از بازی‌های مرکزی این دور هم هست و گل‌ها به ما نشان داده می‌شود. گل اولین را در این رقابت خیرالله قادرов بازیگر رقم 10 که از میدان گرفته شد با هدف رسانید و گل دوم این دسته را باشد بازیگر رقم 11 صابرجان محمدجان با هدف رسانید. بله همین بازیگر که این حال در اکران های ما شما قرار دارد. بازیگران دسته شادمان همگی یک امکانیت خوب گلزنی داشتند ولی از آن خوب استفاده نکردند و تا به حال ما دیگر یگان حالت خوفناک و
ҳолати хуби голзаниро аз ҷониби бозигарони Шодмон мутаваҷҷеҳ нагардидем. ҳуҷумҳо ҳастанд аз ҷониби сафедпӯшҳо, вале то ба дохили ҷаримагоҳ мераванду зарбаи дақиқ анҷом дода намешавад аз ҷониби бозигарон. Самандар Шарипов, сарвони дастаи Сомон, омодагӣ мегирад то ин зарбаи ҷаримавиро анҷом диҳад. Пас ба самти дохили ҷаримагоҳ зарбаи кунҷӣ ишорат мекунад довар. имконияти навбатӣ аст. фурсати хуб барои бозигарони дастаи Сомон. пас ба дохили ҷаримагоҳ ва аз қабати дуюм ҷаҳиши хуб анҷом дода натавонистанд ҳамлаварони дастаи Сомон. сурхпӯшҳо тӯбро дигар бора соҳиб мешаванд. Некру Салимзода ба самти Бахтиёр Исоқов ирсол шуд. паси Исоқов ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти навбатӣ бозигарони дастаи Сомон бенатиҷа ҷамъбаст гардид. меҳмонон акнун тӯбро аз аут ба бозӣ медароранд. ба самти пеш ирсол кард тӯбро Амаҷони Абдусаттор. боз ҳам ӯ бо тӯб қарор дорад. ирсоли хуб, паси зебо аст ва бубинед ки Некру Зокиров чӣ кор мекунад. тӯбро хуб идора карда натавонист ҳамлавари марказии дастаи Шодмон. такрори ҳамин ҳолатро мутаваҷҷеҳ мегардем. инҷо довар ишорат мекунад ки ягон хел қоидавайронкунӣ набуд ба муқобили ҳамлавари дастаи Шодмон. аз ин хотир иҷозат медиҳад ки бозӣ идома дода шавад. бозам тӯб дар идораи бозигарони дастаи Шодмон аст ки онро аз даст додан. акнун бозигарони дастаи Сомон метавонистанд ки ҳуҷуми навбати хешро созмон бидиҳанд. ҳамзаҷон Аҳтамов паси ноаниқ анҷом дод. дубора соҳибони майдон ва тӯбсоҳиб мешаванд. имконияти навбатӣ ва бубинед ки ба Шоҳ Аҳтам Муҳаммад Исоев фурсат надоданд дифоъгарони дастаи Шодмон то ки тӯбро соҳиб шавад. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Шодмонро мутаваҷҷеҳ мешавем. Амаҷони Абдусаттор ба Некру Зокиров пас медиҳанд тӯбро. Некру Зокиров боз ҳам бозигарони дастаи Шодмон бо тӯб ҳастанд ва бубинед ки дар рақобати инфиродӣ тӯбро мегиранд онҳо. Аҳмадҷони Абдусаттор тӯб дубора ба ӯ баргардонида мешавад. Шоҳ Аҳтам Муҳаммад Исоев ба хафо пас дод. ирсол ба самти пеш ба хати ҳамла буд ки бенатиҷа ҷамъбаст гардид. ба хафо баргардода мешавад ба Ҳамзаҷон Аҳтамов. имконияти навбатӣ зарба ва зарбаи баландтар аз дарвоза анҷом медиҳад Ҳамзаҷон Аҳтамов. довар низ ишорат мекунад ки бозигар ҳангоми қабули пас дар ҳолати офсайд будааст.
имконият барои бозигарони дастаи Шодмон буд. Дифогарон ин ҳолатро бартараф карданд. дар маркази майдон бозигарони дастаи Сомон тӯбро идора мекунанд. пас ба қафо ба дарвозабон баргардонида мешавад. Шаҳбоз Хайруллозода дарвозабони дастаи Сомон тӯбро ба пеш пас дод. имконияти навбатӣ барои сурхпӯшҳо метавонад пайдо шавад. Некрус Алимзода тӯбро ба Фурқат Холбобоев пас медиҳад. Некрус Алимзода бубинед ки чӣ гуна тӯбро дар идораи худ боқӣ гузошт. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ аст. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон пайдо мешавад. тӯбро аз майдон аз дохили ҷаримагоҳи худ берун карданд бозигарони дастаи Шодмон. Некрус Зокиров сурат афзои ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ба самти пеш ҳаракат мекунад. аз пои афтид, вале довар чизе ишорат намекунад. бозӣ идома дорад дӯстони азиз. Шоҳатам Аҳмадисоев аз пои Умед Назирзода тӯб аз майдон берун мешавад. дар дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии рақобат боқӣ мондааст. ҳисоб 2-0 ба фоидаи дастаи Сомон аст. голҳои зебо ба ҳадаф расониданд бозигарони дастаи Сомон, бахусус голи дуюме ки онҳо ба ҳадаф расониданд голи хеле зебо ҳам буд дар доираи давраи 15 лигаи якум. Некрус Зокиров бозигари дастаи Шодмон бо тӯб қарор дорад. пас ба самти дохили ҷаримагоҳ буд ки Аҳмадҷони Абдусаттор онро хуб коркар кардан натавонист. аз пои афтониданд ӯро. Бахтиёр Исоқов буд ки ба муқобили бозигари дастаи Шодмон ба хато роҳ дод. бубинед бо даст бозӣ кардааст бозигари дастаи Сомон ва билохира Аҳмадҷони Абдусатторро аз пои афтонид. боз ҳам Абдуқайюм Фузайлов омодагӣ мегирад то ин вазъияти стандартиро иҷро кунад. зарба ба дохили ҷаримагоҳ рост ба самти дастони Шаҳбоз Хайруллозода анҷом дода шуд. бо сурат ба пеш мераванд бозигарони дастаи Сомон. Собирҷони Муҳаммадҷон ва ӯро аз пои афтониданд. бубинед ки Абдуқайюм Фузайлов буд ки бо ӯ рақобат кард ва ниҳоят аз пои афтонидаш. имконияти хуб аст барои шумораи голҳоро афзоиш додан барои бозигарони дастаи Сомон. осеби бардоштаи бозигари дастаи Сомон он қадар ҷиддӣ набудааст ва зуд бубинед ки ба по мехезад.
Сиёвуш Назирмадов дар назди тӯб қарор дорад. бо эҳтимоли зиёд зарбаи ҷаримавиро ӯ иҷро мекунад. зарба ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабон бо дастони худ онро бартараф мекунад. пас ба самти Ҳамзаҷон Ҳатамов буд ва чӣ гуна ки дидед, дарвозабон фаъолона тавонист ки тӯбро бо даст дошта бигирад. ирсол ба хатти ҳамла ба самте ки Маҳаммадҷони Абдусаттор қарор дошт. айни ҳол бозигарони дастаи Шодмон бо тарҳи ҷойгирчавӣ 4-4-2 ҳунарнамоиро идома дода истоданд ва мо бар аъло мушоҳида мекунем ки ду ҳамлавар айни ҳол дар пеш бозӣ карда истоданд ки онҳо Некрӯз Зокиров ва бозигаре ки дар қисмати аввал ба майдон омад Аҳмадҷони Абдусаттор ки ӯ ҳамдастаи дигарашро иваз кард. Акмал Зокировро имконияти навбатӣ метавонад барои бозигарони дастаи Сомон ба вуҷуд ояд. сафедпӯшҳо ба пеш мераванд. ба тӯб расида наметавонад Аҳмадҷони Абдусаттор. боз ҳам ба муқобили бозигарони дастаи Шодмон ба хато роҳ доданд соҳибони майдон. имконият барои бозигарони дастаи Шодмон пайдо мешавад. Радион Бозоровро аз поя афтониданд. Абдухалим Фузайлов акнун омодагӣ мегирад то зарбаи ҷаримавиро анҷом диҳад. пас ба дохили ҷаримагоҳ аз қабати дуюм хуб бозӣ мекунанд бозигарони дастаи Шодмон. ин маротиб низ мо зарбаи дақиқ ба самти чорчӯбаи дарвозаро надидем аз ҷониби сафедпӯшҳо. фурсат ва ба хато роҳ дод бозигари дастаи Шодмон ва довар ба ӯ бо эҳтимоли зиёд корти зард нишон медиҳад. Умед Назирзода бо корти зарди навбатӣ ҷазо дода шуд. имконияти беҳтарин буд барои бозигарони дастаи Сомон. ба чӣ гуна ки дидем ҳуҷум қатъ гардед. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Сомон. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ вале паси хеле баланд анҷом дода шуд. бозӣ идома меёбад. дӯстони азиз, тӯб дар назди пои бозигарони дастаи Шодмон аст. ба самти пеш пас дода шуд ба мавқеъе ки Радион Бозоров қарор дорад. Аҳмадҷони Абдусаттор буд. аз соҳибони майдон тӯбро мегиранд. Шоҳатам Маҳмадисоев акнун бо ду тан аз дифоъгарони дастаи Шодмон муваффақ шуд ки тӯбро бигирад. ин бозигар ҳанӯз бо тӯб қарор дорад. ирсол ба самти ҳамдастаи дигараш Фурқатқулуқ Бобоев буд. ба ин тартиб тӯб ба қафо бармегардад. акнун бозигарони дастаи Шодмон ба ҳуҷум мегузаранд. ҳуҷуми ҷавобӣ астин имконият барои бозигарони дастаи Шодмон ба вуҷуд меояд.
пас ба дохили ҷаримагоҳ, вале касе нест ки инро қабул кунад. далер Чорлов аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Саидҷон Маҳмадалиев ба майдон ворид мешавад. дар ҳайати дастаи Шодмон низ Субҳон Исмоилов аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Шодмон Сайфиддинов ба майдон ворид мешавад. як дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии рақобат боқӣ мондааст ва пас аз чанд лаҳза шоҳид мешавем ки давои рақобат ба бозӣ чанд дақиқа илова хоҳад кард. Чанд вақтгириҳо дар ин рақобат буданд. Якчанд маротиба рақобат рафти бозиро манъ карда шуд ва шумораи қоидавайронкуниҳо низ ба инобат гирифта шуд. тӯб аз майдон берун мешавад ба фоидаи бозигарони дастаи Сомон. Сиёвуш Назирмадов аз аут тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. довари рақобат Шаҳбоззардов ба вақти асосӣ 3 дақиқа зам мекунад. дастаи Сомонро аз ғалаба аз 3 имтиёз ҳамагӣ камтар аз 3 дақиқа ҷудо мекунад. имконият барои бозигарони дастаи Сомон буд ки бенатиҷа ба анҷом расид. Қадриддин Давлатов ба майдон ворид мешавад. Собирҷони Муҳаммадҷонро аз майдон гирифт. Ҷаваш Ошоқи Йосиф. муаллифи ҳарду гол акнун дар майдон нестанд. голи аввалро дар ин рақобат Хайрулло Қодиров ба ҳадаф расонид дар дақиқаи 37 ки баъдан сармуробии ӯро иваз кард ва акнун бубинед ки дар охири бозӣ низ Собирҷони Муҳаммадҷон аз майдон гирифта мешавад. бозигарони дастаи Сомон тӯбро соҳиб мешаванд. Шоҳатам Аҳмадисоев ба маркази майдон тӯбро пас медиҳад ба Некрӯз Салемзода. бозигари рақами 7 тӯбро дуруст ирсол карда натавонист. бархурди ҷиддӣ буд аз ҷониби Фурқат Холбубоев ва бозигари дастаи Шодмон. Абубакр Раҷабалиев инҷо ба хато роҳ дод ба муқобили бозигари дастаи Сомон. имконияти хуб аст барои бозигарони дастаи Сомон ва шояд ин фурсати охирин ҳам бошад дар ин бозӣ. зарба ба дохили ҷаримагоҳ буд аз ҷониби Сиёвуш Назирмадов.
ки бе натиҷа ба анҷом расид. توپ دوباره برگردانده می شود با دروازه‌بان دسته سومون. دوستان عزیز با این ترتیب رقابت با صدای هشتکی داور جنبست گردید. دو گل را بازیگران دسته سومون بعد رسانیدند. خیرالله قادرов در دقیقه 37 و بعدا بازیگر رقم 11 دسته صابرجان محمدجان گل دوم را در قسمت دوم رقابت بعد رسانید و با همین حساب دسته سومون توانست که در میدان خود دسته شادمان را مغلوب کند. گزارش مستقیم ما در همین جا به اتمام رسد. برنامه‌های دیگر شبکه ما رو پیگیر باشید تا دیدارهای نوبتی. خیر.